салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. Оғоз мекунем. Як бонуи австралиягӣ мисли кулли варзишгарони беш аз 200 мамлакати дунё ба Токио рафт, вале тақдир барояш як тоне 4 медали тиллову 3 медали биринҷӣ ҳадя кард. Гап сари Эмма Маккеон меравад, ки дар 27-солагиаш аллакай танҳо дар бозиҳои олимпикӣ ҳоло беш аз 120 давлати дунё тилло чӣ ки ҳатто медал надоранд, якбора 7 медал гирифт. Ин хонум ба Австралия бо 4 тиллову 3 биринҷӣ баргашт. Бо ин ӯ рекорди серҷоизавиро дар таърихи бозиҳои олимпӣ миёни занон нав кард. Пеш аз ин ба чунин рекорд 70 сол пеш варзишгархонуми Иттиҳоди шӯравӣ Мария Гараховская даст ёфта буд. Эмма Маккеон дар 4 нави варзиши шиноварӣ ғолиб гардид, ки охиринаш дар нави шинокунии тарзи озод буд. 3 медали биринҷии ӯ бо ҷурми ҳамдастаҳояш буд, ки аз нави шинокунии даставӣ ба гирифтани 3 медали биринҷӣ даст ёфтанд. Агар ҳамдастаҳояшам дар сатҳи Эмма обозӣ мекарданд, пас бо 7 медали тилло ба хона бармегашт. Ҳама дар бораи рекордаш ҳарф заданд. Мани девона пули 7 медали ӯро ҳисоб кардам, ки агар фурӯшад чӣ қадар мешавад. тақдирро бинед, ки ба як футболбози дастаи Лестер чӣ мушкилиеро пеш овардааст. Уэсли Фофана гуфтани бозигаре аз дастаи Лестер чанда пеш ба ҳайати асосии дастаи Лестер роҳ ёфта буд, вале ҳоло ягон маротиба бо ҳайати асосӣ ба майдон набаромада пояш шикаст. муҳлати барқарорияш ҳам хеле дур аст. дастаи Лестер пеш аз оғози мавсими футболӣ бозии дӯстона бо дастаи Вильяреал баргузор кард. дар як ҳолати бозии ҳамлагари дастаи Вильяреал Ферниньо муқобили Фофана ба қоидавайронкунӣ даст зад ва ин амали ӯ нисбати футболбоз то ҳадде дағал буд, ки пои футболбози Лестер шикаст. чанда пеш дастаи Реал Мадрид ба маҳорати ин футболбоз мароғ зоҳир карда буд ва ҳатто мишмишҳо пайдо шуданд, ки дастаи шоҳона барои гузариши Фофана чораандешӣ мекунад. дар бозии дӯстона Уэсли Фофана бо пои худ аз майдон баромада натавонист ва масъулини ниёрии аввал ӯро тариқи занбар таҳти садои қарсаки мухлисон аз майдон бароварданд. баъдан ӯ аз беморхона тариқи шабакаҳои маҷозӣ ба мухлисонаш муроҷиат кард ва аз беҳбудии саломатиаш гуфт: табибон пои маро ташхиси дақиқ мекунанд, вале ман худам медонам, ки поям шикастааст. шояд ба зудӣ барнагардам, вале умеди баргашт аст. ман пурқувваттар шуда бармегардам, гуфтааст Уэсли Фофана. ин ҳодисаи бар сари Уэсли омада шояд нақшаҳои Реалро ба таъхир гузорад. аз ин рӯ гузариши ӯ ба Реал зери суол мемонад. футболбозро пояш, овозхонро садояш, дӯзро чашмаш набошад тамом. ҷанҷоли навбатӣ ва хеле ҷиддии ду машҳуртарин разгари UFC Конор Макгрегор ва Ҳабиб Нурмагомедов ин навбат чун ҳамешагӣ қадами аввал барои ҷангро Конор Макгрегор гузошт. чанда пеш Конор Макгрегор аз ҷониби Дастин Порье мағлуб шуд ва Ҳабиб ин рақобатро чунин шарҳ дод, ки некӣ бар бадӣ ҳамеша ғолиб мебарояд. Конор Макгрегор ба суханони Ҳабиб ҷавоби дағал гардонид. ӯ ин панди машҳур некӣ бар бадӣ ғолиб мебароядро бо қазияи марги падари Ҳабиб пайвандӣ дод ва гуфт, ки коронавирус некӣ падари ту бадӣ, яъне некӣ бар бадӣ ғолиб баромад. навиштааст Конор Макгрегор: кулли онҳое ки ба варзиши ММА таваҷҷӯҳ доранд медонанд, ки барои Ҳабиб падар ҳассостарин мавзӯи ҳаёт аст. ёдовар мешавем, ки соли гузашта Абдулманап Нурмагомедов бар асари бемории ҳамагири COVID-19 дунёро падруд гуфт. ин суханони Макгрегор тӯли чанд рӯз аст дар расонаҳои иттилоотӣ мавриди таҳлил қарор мегирад ва ҳатто кор то ҷое расид, ки Ҳабиб дар ин маврид ҳарф бизанад. ба Ҳабиб ҳангоми мусоҳиба бо пойгоҳи хабарии TMZ Sports инро ёдоварӣ карданд ва Ҳабиб гуфтааст, ки ин барои ман таҳшат аст. ёдовар мешавем, ки муқобилати Конору Ҳабиб ҳаминак 4-ум сол аст, ки идома дорад ва ҳарчанде доғистонӣ барвақт аз ин нави варзиш канор рафт, вале Конор қасди шикасти худро ба ҳар восита ба Ҳабиб мерасонад. мегӯям шайхҳои арабу пулҳои калони UFC Ҳабибро баргардонида натавонистанд. бовар кунед, ҳамин Конор ахиран як бори дигар Ҳабибро ба октагон мебарорад. Томас ван дер Платсен, варзишгари нави варзиши сабук аз Белгия, ин навбат дар Токио ба як ҳолати ногувор дучор гардид. ин варзишгар дар нави варзиши сабуки ҷаҳидан ба дарозӣ ба истилоҳе садама кард ва ҳатто кор то ҷое расид, ки ӯро бо аробачаи маъюбӣ берун бароранд. Томас дар як кӯшиши худ ба дарозӣ парид, ки дар ҳолати иҷро чӣ коре аз нақша берунро амалӣ кард ва рӯи рег пойҳо не балки тану рӯяш афтиданд. гуфта мешавад, ки бо чунин сурати ҳаракат бо рӯй афтидан осебҳои ҷиддиеро барои варзишгари белгӣ пеш овардааст ва ҳоло ӯ бистарӣ дар беморхона асту аз вазъи саломатиаш чизе маълум нест. Томас ван дер Платсен соли 2016 ҳам ҷоизадори олимпӣ ва ҳам чемпиони Аврупо гардидааст.
ورزشگران خواهند نخواهند در میدان رقابت غرور ملیشان از رفتار ورزشیشان بالایی میکند. در رقابتی برای مدال برنجی ورزش گشتن یونان و رومی میان گشتنگیران ارمنستان و آذربایجان جنجال کوتاه به میان آمد. گشتنگیر ارمنی کراپت چالیان در رفت رقابت با رفیق گوسینوف آذربایجانی برای مدال برنجی برای حریفش یک ضربه از خصومت زد و این باعث شد که او را شکست خورده اعلام نمایند. دوباره میدان این حالت را مشاهده کرد و اثبات هم ساخت ارمنی برقصانه به سر آذربایجانی با دست ضربه زد. از این رو حساب عمومی 4-1 شد و دست ورزشگر آذربایجانی رفیق گوزینوف بالا کرده شد. هرچند جانب ارمنی به این قضیه اعتراضنامه پیشنهاد کردند، ولی شعبه نظارتی کمیته ملی المپی این اعتراضنامه را به اساس خواندند. یادآور می‌شویم که چند پیش در مرز آذربایجان و ارمنستان میان هر دو مملکت نزاع سیاسی و یا خود جنجال بین دولتی به میان آمده بود. اکنون خصومت بدبینی مملکت‌ها را در چهره دو ورزشگر نمایندگان این مملکت‌ها در توکیو دیدیم. در اون جنگ سیاسی آذربایجان غالب آمده بود، در میدان ورزش هم آذربایجان غالب آمد. این معنای اون را دارد که آذربایجان زور است. با همین تمام، تا دیدار، خیر.